Салом алейкум бародарон, мошини навбатӣ Mercedes-Benz 212 кузов. Авиомотор 3.5 6 цилиндра. Передний задний парктроник. Солиш 2011. 4 баллонаш дар ҳолати хуб. Нигоҳ кунед бародарон, люк дора. Ина види активи мошин. Мошинча дар ҳолати хуб, бо устодтон биёен ба дилфирӣ бубинен, харидорӣ кунед. Лайкҳоро фаромӯш накунед. Аввет 6 секадагӣ 4 гӯштила. Ина ҳолати балонаш. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Ина ҳолати салон. Божош дар ҳолати хуб. Ҳолати пеши мошин. Лифт сидения, панель сидения. Винкоди мошин. Круиз контроль, мультируль дутарафа. Пробегаш боша 243 000 километр. Режим вождения, климат контроль. На ҳолати дрон. Обогрев сидений ҳаст. Нархи мошин бародаро 145 000 сомон. Марҳамат ба устодтон омада ба дилпирӣ бубинен, харидорӣ кунед. Лайкҳоро фаромӯш накунед.